задаги Жола. Варка. Дар ширкати мо боз як скидкаи худро эълон мекунам. Метавонед ба мо равон кунем видеора. Мо ба шумо скидка мекунем ва инчунин барои хини ки вас балени простатит мардонагира ва қувват кардан, муҳлати онхобагира зиёд кардан, бародарое ки дар шаҳри хобашон мемезан, мисол хушона қабида наметаван, барои ҳамон ҳам ҳастай. Ва инчунин манталин барои ревматизм, буғумдард, шампунои сресто ва шампун барои пешгирии сафедшавии мӯи сар ҳастай, виагро ҳастай барои долгоигираши муҳлати онхобагира зиёд кардан. Ва инчунин бародарҷоно барои харобшавии чоринтмин, алҳадая, нараку довориро гум кардан, қада баланд кардан одамои калонсол ва хурдсолода ҳаста. Протеин гейнерҳо метавонед ҳамаи товарро аз ширкати мо дастрас кунед. Мана бовар кунем бародаро, ихелиша дар ҳамин 24 соли ҳаётам якум бора дидим. хайрият ина раҳора бинем бародаро, бениҳояти бад боридагия ихелиш ба фикрам ки якум борай. Агар ки одамое ки ҳамон синсол калон даёд надошта бошанд, не ки ба фикрам ҳама ҷуда боридагӣ нестай. Инаи территорияда камай. Рости дар назди тарабхонаи ҷавонон тақрибан соатҳои 5:40 сар зад то соатҳои 5:52. Инаи тарафода кам боридагиай. ҳозир бо мерем тарафҳои сентр, ку тарафҳои сентрдан боридагӣ боша. Инаи ҷода тамоман нестай. Инаи ҷо тинҷай. ё тавба кам худо, ё тавба кам худо. ина бародаро ҳозир уже 5 дақиқа пастар дар тарафҳои колхози Россияем ягон чи боридагӣ нестай. маҳаллаи дӯстӣ дабуд бениҳоят сахт борид дар дарини хона будем. Я трахас шид фикр кунем чизи кафи даи чи ки тандар чашмохак будай. худои хелиша навдидим да. Нечида даже борон ам нест. Навай мой камромади мой команда вайна шид. ина уже тарафи мясокомбинат даем. бениҳоят иҷода шохна мевазмини бадай. ина бинем бародарон.